ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи. Ҳама каса бардурои азиз созен хубен, саломатиётон хубай, настроенатон созай. Бардурои азиз аввал лайка биҷиқен ва гӯш кинен ки дар имрӯза навор мада чӣ рӯй кардагам ва чира гап мезанам. Дар имрӯза навор мошин замин рӯй кардагӣ нестанд ки дар видеои пешна чихе замин бисёр рӯй карда буданд. Дар имрӯза навор бардурои азиз ана замин умуман рӯй кардагӣ нестанд, хонаҳои заминӣ рӯй кардаганд. Гӯш кинен ки хонаҳои заминӣ айгиҷо сар мешава. Хонаҳои заминӣ сар мешава аз Москва, ноҳияи Ёвон, шаҳри Ваҳдат ва шаҳри Норак. Квартираҳои арзон рӯй кардаганд аз шаҳри Душанбе, пеши бозори Корвон. Квартираи арзон аст аз шаҳри Истиқлол. Қизиқи видео ҳамие ки се комната квартира 125 000 сомон ай. Ва дигар чизои арзонам рӯй кардаганд. Видеои имрӯзаро ба қизиқ то охирша тамошо кунед. Аз киҷо хона замин квартира дар кӯраи дар комментария бинависед. Ман арзонтар ёфта дар канал мемонам. Ва касе ки хона дора, мошин дора, квартира дора, чизе ки барои фурӯхтан дорен, номерои WhatsApp ма дарои кунед. Ма барои харидоро я рекламаи созиш мекунам. Мисли ҳар вақте адона лайкира бишқен. Касе дар канали мо подписатсия кардагӣ набошен, подписатсия кунед то аз наворҳои нави мо бохабар бишен. рафтем ака. дӯстони азиз, пеши навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам. Грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. Ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территорияда бардуро бор ҷамъ мешава. Бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. Нархш бо маслиҳат ай бардуро ай рӯи кило зависид мекунад. Шумо бардуро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания ки Бахтиёр ва Баҳром ай. Бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигиред. дӯстони азиз, ака мегзарем ба якум эълони имрӯза. бо диққат гӯш кунен. хонаи москвабдагира гап мезанам. бардурои азиз, ин хона десен қародура дар Москва, Московский област, Курский област нависага. хе мисол бо номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти паратара мегирен. 31 сотиқ заминай дар хона, ремонт средния, освеч ҳаст, ҳуҷҷат 100%. 3 километр дуртар мактаб, садиқ, магазин, балниса наздик ай. нархи хона бардурои азизам 150 000 рублш мега. хел арзонда. 31 сотиқ замин дар хона дар Московский област 150 000 рубл. пули тоҷикӣ қати 25 500 сомон мешава. касе харидор бошен арзон мешава ё ба мошинам алиш мешава. ягон мошини соз дар Тоҷикистон боша. номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. бачаи ачкидор навора давом мета. мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. гӯш кунем бардурои азиз. ин квартираи арзона. ин квартира десен қародура дар шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон, гравзавод. дом 5 этажа, домои навай. духонага квартира дар 4 этаж қародура 53 квадратни метр. хона ба чизи чораш фурӯхта мешавад. гӯш кунем ки чиш места. дута телевизор, кондиционер, мошинаи ҷомашӯӣ, холодильник, хулоса ҳама чизи чораш местодай. нархша бардурои азизам арзон мега. нархиш 295 000 сомон, ҷои шидаш бидай. пули урусӣ қати 1 720 000 рубл мешава. дута номерои Тоҷикистон шамондагим, номерои поёнгиш имо WhatsApp дора. занг зада квартираи арзона аз шаҳри Душанбе бихарен. поёни бозори Корвон дай. як компания хуба ба шумо тавсия метиҳем. грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд ба мошини Mercedes Sprinter ай. мошиншон хуб ай. бори шумо агар дар Москва ё Московский област агар ай 100 кило боло боша, хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. бора ки қабул кардан бардурои азиз, бор дар пеши бозори Люблино ҷамъ мешава. бора тарафи Душанбе, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ, Хуросон, Уялӣ, Қизилқала, Бохтар, Левакан, Кушуниён, Вахш, Гаравтӣ, Калхозобод, Қумсангир, Қабодиён, шаҳри Туз иншоалло ки бурда мерасонанд. нархи навош бардурои азизам бо маслиҳат ай. хай номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара мегирен. агар бигӯен ки номероро ай канали Сауду Тиҷи гирифтам, шумода скидка мекунам.
дӯстони азиз, як хонара гап мезанам. гарани хидмда махбул шида бо диққат гӯш кунед. ин хона десен қарордора дар ноҳияи ёвон 8 сотиқ заминда 3 дар хона кардагӣ, ҳамом дар друмшай. хонара ба пенаблок вардоштагиян, ремонт дора, ов свеч ҳаст, ҳуҷҷат 100%, мактаб, магазин наздикай. хона бардори азизам ҷои зур дайнеки. нархеш 175 000 сомон арзон мешава. пули урӯси қати 1 миллион 10 000 рубл мешидай. бовар ки сум мешид ҳозир мехаридамаш да. салому алейкум бародаро. Кайи фурӯшӣ дорем барои чорво, барои гов, гусола, барои гӯсфанд. ноҳияи ёвон деҳаи чормағзак. Кайи зареяй бо дуруш рӯшқам дора. Кайи занг бизанед бо маслиҳат, мақсад ҳамин кайи мефурӯшем. Бисёр ашт. Я бародар да срочни квартира дар курай гӯш кунед чӣ мега. салому алейкум ака саъдутеҷӣ. Ка саъдутеҷиам ноҳияи ҳамадонӣ пешои бозор. ягон духонага як реклама накарди биёвим бихарем ака сумаш тайёра. Зинда боши ака қати ҳамаи подписчикот. ина дӯстони азиз, касе ки квартира дошта бошен аз ноҳияи ҳамадонӣ, инами бародар харидорай. номрои телефонаш аст, зангш бизанед касе ки квартира дошта бошен. видеои пешнар аҳамият додум, дар комментария нависта буданд ки хонаи арзонаи шаҳри Ваҳдат бумон. Бардурои азиз, на хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. 6 сотиқ заминай 5 дар хона дора, кухни, кайлдор, баня, подвал ҳамаш дар друншай. ремонт надора, гирди ҳавли маҳкам, свет дораву овуш ба наздикӣ мешава. ҳуҷҷатош 100%, ҳоҷатхона дора, 300 дона сменблок, қим, санг, яккамазӣ ҳастай. нархи хона бардурои азизам бо маслиҳатай. мақсад нарша гуфтагӣ нест, нархи навош бо маслиҳат, яъне ки дагаварной. алишам мешава ба духонага квартира дар шаҳри Ваҳдат бардурои азизам. агар мехоҳед нархи хонара бифаҳмед ё агар квартира дошта бошед дар шаҳри Ваҳдат, алиш кунед. номрои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигиред. дӯстони азизам, мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза лайкора биҷиқенеки. бардурои азиз, ихонаи десен қарор дорад дар шаҳри Норак, 4 сотиқ замин зиёдтарай, ду дар хонаи времянка кардагӣ, ремонташ коробкаай. бо 4 дар хонаи калона, фундаментош рехтагӣ авз буда сурат мебинен, ов свеч ҳастай мегзарониш тамом, ҳуҷҷатош 100%. фундаментҳои гирди забори хонарам рехтагиай. ошхона, баня, ҳоҷатхона, дегдонхона, анҷомхона, подвал дора. барои хонаҳоро ремонт кардан қим, санг, шебен овардагиян. нарша бардурои азизам 200 000 сомон ҷои шидаш бидай. ё ба квартира ҳам алиш мешава. квартира дар шаҳри Норак ё шаҳри Душанбе боша алиш мекадай. нархи хона 200 000 сомон. пули урӯси қати 1 миллион 160 000 рубл мешидай. харидори аниқ зангш бизанед. бачаёча ховуд набараки мегзарем ба як квартираи арзони дига бо диққат гӯш кунед. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Истиқлол. сехонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 64 квадратни метр. дар сентри шаҳри Истиқлол будай. Истиқлол бардурои азиз дар вилояти Суғдай. тарафи вилояти Суғ яъне. домои пешина хона без ремонт коробка гуфтагиай. хай мисол бардурои азиз мумкин ремонт надоштай, хай занг мезанен мепирсен. соҳиби квартира бисёр маълумот додагӣ нест, фақат навистагиай ки собственник. дӯстони азиз, сехонага чӣ хеле гуфтум, нархеш 125 000 сомон таргават мекна. пули урӯси қати 720 000 рубл мешидай. номрош номрои Тоҷикистонай, яъне ки номрои вилояти Суғдай. касе харидор бошен зангш бизанед. бардурои азизам, ана аки вақти чақчақ омад, аки ҷада ба ҳазур гап мезанид, чанд қайфорат гап задан мегири қади подписчику. бардурои азизам, иба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз куҷое ки хона рӯй кардан, мисол ай Москва хона рӯй кардан, хонаи 150 000 рубла буд.
хонаҳои заминӣ бисёртар буд, квартираҳои арзон буд. Аз куҷое ки чизеро кардам, бардорои азиз, ҳаракат кардам барои шуморо нарх навоша гуфтам. Фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. Ака маъқул шид нашид шеринар бароям дастгирӣ кардани мо барои меҳнатҳои мо як дона лайки бепила биҷиқем. раҳмат барои дастгиритон, раҳмат ки дар комментария фикрҳои беҳтаринтона менависен. Зинда бошен, сарбаланд бошен. дӯстони азиз, агар шумо хона, мошин, квартира чизе ки барои фурӯхтан дорен, номерои ма дар якум комментария закрипӣ чидагиай. Дар якум комментарияра бинед номерои ма ҳастай ё аввали видеода. хона, мошин чизе ки мақсад барои реклама дошта бошен, ягон фирма чизе ки фарқ дора барои фурӯш боша, дар ватсайп ма нароӣ кунед, ма барои харидоро як рекламаи созиш мекунам. ва касе ки то охири видео рақатима чақчақ карда тамошо карден, дар комментария рақами 5-12 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо карден. бардорои азизам, то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад, дар куҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. хай, бардорои азиз, дастгириро фаромӯш накунед.